риояи меъёрҳои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба буҷаи ҳар як хонавода манфиат меорад, аммо то ҳанӯз баъзе аз шаҳрвандон ба исрофкорӣ ва хароҷотҳои бемаврид роҳ медиҳанд. гузориши навбатии оиди ҳуқуқ вайронкунӣ сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маълумот медиҳад, ки дар вақту соати корӣ маъракаи хатнатӯиро бо иштироки 30 нафар меҳмон ташкил намудааст. тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба манфиати мардум нигаронида шудааст, зеро хароҷоти зиёдатиро аз байн бурда буҷаи оиларо ҳифз мекунад. аммо ёфт мешаванд шаҳрвандоне, ки аз рӯи ҳавову ҳавас ва хислати худнамоии меъёрҳои қонунро дағалона вайрон месозанд. бо гирифтани ахборотҳои оперативии кормандони шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҳайдарусмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳолати риоя накардани талаботи моддаи 9 қонуни танзимро ошкор намуданд. шаҳрванд Норматова Бираҷаб Пулотовна дар хонаи истиқоматиаш маъракаи хатнатӯи набираашро бо иштироки зиёда аз 30 нафар меҳмон ташкил намудааст. Кормандони милитсия рӯзи сешанбе санаи 16 апрели соати 11:40 ин ҳолати зиёдаравиро ошкор ва ба қайд гирифтанд. иқдоми шаҳрванд хилофи меъёрӣ дар қонун пешбинӣ шудааст, ки хатнатӯиро чорабинии хонаводагӣ муқаррар кардааст ва набояд бо хароҷотҳои зиёдатӣ баргузор карда шавад. далели ошкор гардида акси онро нишон медиҳад. меҳмонони чорабинии ғайриқонунӣ соҳиби маъракаро тарафгирӣ мекарданд, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ заҳмат кашида хатнатӯи набераро мегузаронад. дар сурате ки чунин аст, беҳтар мебуд, ки ҷои ин хароҷоти бемаврид шароити тарбия ва таълиму таҳсили набера фароҳам оварда шавад. нисбати ҳуқуқвайронкунанда дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо бо моддаи 481 кодекси ҳуқуқвайронкунӣ протокол тартиб дода шуда аз рӯи тобеат барои баррасӣ ба суди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ирсол карда шудааст.